салом алейкум тамошобинони азиз, субҳи шумо ба хайр бошад. оғоз мекунем видеои имрӯзара аз бозори Корвон, тарафи Пажарка, нулевой дарвоза, якум ряд. Метавонед биёед бинед хитон. Анами намуд паплинои дубайскӣ. Ҳамашон амхе дубайскиян, сангои дождик доранд, дождикҳои тоза, сангои тоза. Сваровски, марҳамат, нархҳои 3 метршон чанд смай? 150 сомон. агар оптум гиред бо арзон мешава, аз 5 та боло гиред арзон мешава. бинед чӣ хел гулои хушрӯ доранд. Анами тигра якум аст. Тигр сар кардам, медонам ки беҳад подписчикои мо нағз мебинанд, бисёриёшам хе гулои тигрира. барои ҳавай ҳам гуфтам якум тигра нишон тием. я марҳамат, бисёрам вайш хушрӯ, нусхаи хушрӯ. бо ягонтаи дигашам нишон тиед. аз инома се сангошам нишон додагим, дизайнерскиёшам нишон додагим ва инак шумо мебинед сангои дождикша. чанд вақт пеш буд амхе видеои сангои дождик, вале гуло набудан уҷада. ана бинед ишам хушрӯвай фиолетовия. Фиолети сангои фиолети Мгм. ишам 150 сомон. 150 сомон на марҳамат. беҳад хушрӯам фиолетови аҷоиб, аз наздик рӯшани хушрӯ метова. азибо қадар бисёрай ҳамаша аз якта ба якта шумода нишон метием. ба фикр минамуд ча нишон дода будем ё вай дождик набуд. Се санга буд, ино як санга. ина марҳамат. анаи сангшам нежне, ами анаи гулшам Я санга мешава, баъд дизайнер майда калон. бе санга. Бе санг нархошон аз ами санг вобастагӣ дора. ина марҳамат. 3 метрш 150 сомонӣ. доставка дорем, дар рӯи экран ҳаст рақамои мо. мисол агар наёфтед ҷоша, метавонед мода чӣ кунед, дархост кунед. ами нархе ки ҳаст, шумо чӣ нархе ки дар амиҷа мебинед, биёед амира ҳамин нарх мегиред. аз моям заказ кунед, агар доставка мекунанд ҳамин нарха мегиред. фақат ки ҳамун рақамои доставщика ма метимтона то куҷое ки агар дохили душанбеда бошад, вақташ мефаҳмона чанд сум пули раҳгиро мегирад. тамом. ина бинед, негилам хушрӯвай дождик 150 сомон. ана вай зарча нишон тиед, капляра нишон тиед. ана вай бологиш капля набуд. анамра нишон тиед. паплини хушрӯвай. ина марҳамат. ишам амхе дубайски капля. иям 3 метрш 100 чандаш? иш 160 сомон будай. аз ҳисоби гулаш ваяя дигатар гулоша. анау рамашкарам нишон метиед. рамашкам хушрӯ. тобистонда беҳад хушрӯ гирифта будан аз ами намуда. ира санг дизайншам ҳастай. дизайнераш чандай? 200 сомон майда сангаш. 200 сомонӣ майда сангаш агар дизайнерша гирифтанӣ бошад. а дождикуш бошад чанд сум? 150. 150 сомон. вай майда сангаш 200, калон сангаш бо 180. дизайнери агар санги калонша гирад 180 сомон, санги майдаш бошад 200 сомон. ин дождикаш хушрӯвак бине. хоҳе дождикша гиред. иш аишта хушрӯ, иш аишта хушрӯ. янами гул майдора нишон тиедо, барое ки бисёриё нағз мебинанд гули майдара. аз ино ҳозирам бенигин доред ё надоред? дорем. аз ҳамаш нева ая хелаш дорем. ай баъзеош будай бенигин. ай ин нестай бенигин. ин надореда, аз ин надоране ки. ина 150 сомон. мулоима и пиллаги. хушрӯвош 150 сомон санги дождик. анам шанела биёед нишон тием. шанелам беҳад хушрӯ. анамиам хушрӯ бинед. рангаш савременный хчам евростиль 150 сомон. паплинаш ғав сакакай нигоҳ кунед аз наздик. сангошон тоза якум сорт. аму зардам. им зардам нишон надодем. дизайнерскиша нишон дода будему. дождикша не ба фикрам. набинед зарчам ҳаст. иам беҳад хушрӯ.
ана ин намуд ҳаст сафедак. Касе ки мисол паплинои сафеда нағз мебинед, ина марҳамат ранги сафед бо сангчаҳои дождик. ранги сабз болои сафед. Анаиш боша ки санги и 3D задаги буда 160 сомон ба хотири ки санги зиёдтар аст. 3D бинед сангиш зиёда 160 сомон семетраш. Ино рангошо намерава? Не, ҳеҷ гуно не. Дубайский. дар ҳақиқат ҳам хеле зиёд задагиаи сангаш ва чӣ хеле ки гуфтам сангҳои тозаи якум сорт аз бо дигар хелошам нишон метиҳад. ину марҳамат и ба фикрам ду гул дора, ду ранг дора. мебинед гули майда гул дигар рангшам хушрӯвай иш зард ҳози бо ранги сабз дорад. манайинаш сабз. инош чанди? 150. санги дождик 150 сомонӣ. ҳам зардаш, ҳам сабзаш. анавай ҳамияя? хушрӯ туфтеста бо чӣ доред? нишон тиед. ана ин намуд ҳаст 150 сомонӣ. дӯстони азиз метавонед дархост кунед. баъд анавай рамашкара нишон тиед фиолетовиҳо мем хушрӯ туфтестай. марҳамат ана ин намудам беҳад хушрӯ сангш аҷоиб задагай бинед чӣ бисёр. и чанд смай? 160. аз ҳисобе ки сангш 3D-яй дидед 160 сомонӣ. худаш паплини аҷоиб хушрӯ гулшам сифатшам аҷоиб буд. ана инам 160 аз ҳисобе ки 3D-яй. чӣ хеле ки гуфтум ино арзон мешавад. дӯстони азиз шумо нависед дар ватсапи ман нависед ё ин ки голос равон кунед. илтимос занг назанед. дар бисёр ваё гуфтагӣ ҳастм видеоҳо ки занг назанеду нависед. ман ҷавоб метиҳам. ина бинед ина намуд бо гули майда иҷаш хок шидай. гули майда сафедак хушрӯ санги дождик ази бо ҳастай бесангчам аста азин. марҳамат ана ин намуд сирхакам бинед чӣ хушрӯвакай. ази чанд рангаш омадагиай бо нишон метам дигар рангоша ягон видеои дигада. ази вай дорада кабуд дора. бо чӣ ранг дора? кабуду зард розови ба фикрам намхи ранго дора. кабуту зард ҳамисир хушрӯ ира зардчам хушрӯ мехаридан кабутчам ва ина сирхш бо ҳаст. се ранги оригинал дора. анами гул 100 чанд? иям 150 сомонӣ бо сангчаҳои дождик. ана ин намудам ҳастай. иям бисёр гули хушрӯвай сабзай заминаш сафед. касоне ки мисол замини сафеда дӯст медоранд марҳамат ана мин намудам ҳастай. дӯстони азиз ин буд видеои мо аз бозори Корвон. метавонед дархост кунед. ҳамаи ами материалое ки ҳозир дидед доставка доранд. тавассути почта мо ба Русия ҳам равон мекунем. нависед дар ватсап. ман ба пуррагӣ бо мефаҳмонам тона. боқӣ саломат бошед.